ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон аз пайвастани як ҷавони тоҷик ба шохаи гурӯҳи тундрави давлати исломӣ дар Афғонистон маъруф ба Хуросони бузург ва ҳамин тавр тағйири самти ҷиҳодиёни тоҷик ба дунболи амалиёт дар Ироқу Сурия хабар доданд. Онҳо гуфтанд Муҳаммад Хоҷаев сокини 29 солаи ноҳияи Масчо моҳи декабри соли гузашта аз Русия ба зоҳидони Эрон ва сипас ба Афғонистон гузаштааст. Дар ҳамин ҳол афроди дигари огоҳ гуфтанд, ки Муҳаммад Хоҷаев гӯё ҳамроҳи худ як кӯдаки 4 солаашро низ ба Афғонистон бурдааст. Муҳаммад Хоҷаев зани тоҷик ва рус дошта пеш аз сафар ба зоҳидон ҳамсари тоҷики худро ҳамроҳи 3 фарзанд ба Масчо фиристодааст. Вай ҳамроҳи худ Наталья Кузнецова ҳамсари русташро бо кӯдаки 4 сола ба зоҳидон бурда, бо сабабҳои номаълум ҳамсарашро дар он ҷо гузошт ва худ бо кӯдак ба Афғонистон рафт. Баъдан Кузнецова ба Русия баргашт. Дар гузашта мақомоти Афғонистон аз ҳузури бархе ҷангҷӯёни тоҷику узбак дар ин кишвар хабар дода буданд. Коршиносон мегӯянд зоҳиран бо шиддат ёфтани амалиёти зидди ҷангҷӯён дар Ироқу Сурия, ҷиҳодиёи тоҷик самти ҳаракати худро тағйир дода Афғонистонро паноҳгоҳ интихоб мекунанд. Гурӯҳи тундрави давлати исломӣ соли 2015 дар қисмати шимолии Афғонистон пайдо шуда, ин қисматро Хуросони бузург номида буд. Ин вилоят дар харитаи давлати исломӣ Афғонистону Покистон ва қисмате аз кишварҳои дигари ҳамсоя бо шумули Тоҷикистон ва шарқи Эронро дар бар мегирад. Соли 2016 Ҳофиз Саидхун раҳбари шӯъбаи созмони тундрави давлати исломӣ дар Афғонистону Покистон дар натиҷаи як ҳамлаи ҳавоӣ дар марзи ду кишвар кушта шуда буд. Шумори дақиқи аъзои шохаи давлати исломӣ дар Афғонистон мушаххас нест, аммо моҳи августи соли гузашта муовини вазири умури хориҷии Русия гуфта буд, ки шумори ҷангҷӯёни созмони тундрави давлати исломӣ дар Афғонистон ба 6000 нафар расидааст.